ассалому алайкум аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ, тамошобинони муҳтарам. Як навори дигар ман ба шумо нишон медиҳам аз гармхонаи акаи Абдулло, ҳоҷи Абдулло, деҳаи Бағалаки, шаҳри Ҳисор. Мо бо ҳамроҳии акаи Абдулло як маслиҳат кардем, як кооператив кардем, ду кас як корхона кардем ва мақсад гузоштем ки бо мақсади ҳамин бисёртар баровардани кӯчатҳои ангур ки имсол бисёр хунук зад, як кори ҳамкорӣ кунем. ҳамкории мо вобаста аз он аст ки ман акаи Абдуллоро таъмин намудам бо қаламчаҳои ангур. пеш аз он ки сардӣ задагӣ буд, ман аз ҳар гуна ангурҳо қаламчаҳои бурида таги замин гуронда пинҳон кардагӣ будам ки аз сардӣ эмин бошад ва ҳамин хелам шуд. баъд аз ки сардиҳо гузашт, ман бо акаи Абдулло як маслиҳат карда қарордод кардем, шартнома бастем ки ҳамин дар гармхонаи акаи Абдулло ҳам қаламчаҳои моро гирифта ангур дарахташ месабзонаду баъд мо ба фурӯш мебурорем. ва чӣ хеле ки мебинед, ман ҳамин ниҳолҳо чаҳои ангур аллакай ҳаминқадар қаду қомат кардаянд. инам ягон як моҳ якуни моҳ пеш шинондагӣ буд, нав бар карда калон шудаянд ва чобук карда истоданд. ба маълумоти шахсоне мерасонам ки мегӯянд ки ҳамин ангуру парвариши чия дар замин месихониша худаш буромадан мегиранд. Не, нодуруст гуфтед шумо. Ангура бинед меҳнаташа чобук карда хишова карсоданд. Манҳо боло ба коригаро кор карда истоданд. Ҳамин боло бинед ки чӣ қадар алаф дорад дохили ҳамин ҷӯякҳо, дохили ҷӯякҳо ва коригаро тоза карда хушрӯй карда истодан ва бинед чӣ хел сабзида истодааст. Мана ҳатто пешаш бастааст. Дидед? Инро хай мо албатта канда мепартоем. ана акаи Абдулло раҳмат шумода, мана ангурҳои решадорам шинондагӣ, ангурҳои решадор ба ҳар намудашо овардем. Дар ин ҷо қариб 40 намуд ангур мо парвариш карда истодаем ва мебинед ки барои парвариши ниҳоли ангур чӣ қадар заҳмат, чӣ қадар маблағ, чӣ қадар доруворӣ, чӣ қадар хароҷот мешавад ва одамое ки мегӯянд ки ангур қимат аз ниҳолашу ҳам як дар замин вай месихи худаш мебурад. Не, нодуруст мегӯянд. ани хел меҳнат мекунем. Ман меҳнати худамро нишон додагӣ будам ба шумо ва манам меҳнати акаи Абдулло ҳам нишон медиҳам. акаи Абдулло, раҳмат ба шумо. ман боварӣ дорам ки шумо ин ангурҳоро, ин қаламчаҳоро нағз ба воя мерасонеду мо ба халқ барои харидорӣ пешниҳод мекунем. Дуруст? мо аъзои гурӯҳи ангур ва боғ, худо хоҳад моҳи июл вақте дидем қаламчаҳо баланд шуд, мо ба шумо бо навор пешниҳод карда, баъд моҳи июл эълон мекунем ки мо дархост, яъне ки вай қабул мекунем, заказ қабул мекунем аз шумо. моҳи июл ва моҳи декабр ин қаламчаҳоро худо хоҳад моро накушаду мо ҳамин ба воя расонем ба обрӯ ҳамин қаламчаҳакҳоро. мо ҳаминоро ба фурӯш мебурорем то ки шумо дастрас кунеду ва тавсияҳое ки оиди парвариши ангура тавсияҳо метиҳем ин ки хунук назанад. имсол кадоме ки бо тибқи тавсияи ман моҳи декабр харидорӣ намуда, тибқи тавсияи ман онҳоро ангурҳояшонро, ниҳолҳояшонро дар замин гӯронданд, хунук назада буд. кадоме қаламча кардагиаст хел ангур дорад? ангур дорад. инро пучида гиред. инро пучида гиред ки қувватҳорошо мегирад. ин қаламчаҳои аватар аст. қариб як 2000 дона ҳаст. мо хушобастагиан хушаушо мо мекунем ва ҳаракат дорем ки ҳарчи бештар ангур шавад. мана боз як чи дигар нишон медиҳам. мана ин аватар аст. пайванде аз хонаи ман гирифтагӣ буданд. мана инаш шикастагӣ, инаш бар кардааст. худо хоҳад ангурҳои беҳтаринро мо бо ҳамроҳи акаи Абдулло парвариш карда мебурорему, ниҳолаашро ба шумо пешкаш мекунем барои харидорӣ. акаи Абдулло ба шумо омади кор. худо хоҳад моҳи июл ба халқ нишон медиҳем ки мо чӣ хел парвариш карда буромадем. ман медонам, аз шумо боварӣ дорам ки ангурҳои шумо ҳамин сол 1.5-2 метри мешаванд. ҳамин дарахтакатон дар паноҳи худо бошед. ба кадоме маъқул шудагӣ бошад ин навор лайк монед, падилитса кунед ва хай ягон чи нависед ки маъқул шуд нашуд, ки мо чизе ки шумо гӯед мо қабул мекунем. дар паноҳи худо бошед.